дар маҷмӯаи варзишии Динамои Вазорати Корҳои Дохилӣ мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба гӯштини самбо миёни кормандони сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва кормандони корхонаву идораҳои давлатӣ ба хотири гиромидошти собиқ муовини аввали раиси Шӯрои Ҷумҳуравӣ Динамо устоди шоистаи варзиш полковники Мустафӣ Саймаҳмуд Маҳмадрасулов баргузор гардид. дар ин мусобиқаи сатҳи ҷумҳуравӣ 135 паҳлавон аз сартосари кишвар ширкат намуда аз рӯи 7 вазн 58, 64, 71, 79, 88, 98 ва ҷамъи 98 килограмм элусанҷӣ намуда ҳунару малакаи касбии худро нишон доданд. бино ба гуфти собиқадорони соҳа, муҳимияти асосии ин мусобиқа дар он аст, ки хотираи як шахсияти таърихӣ зинда нигоҳ дошта шуда, ҳамзамон анъанаҳои паҳлавонӣ, далерӣ ва ватандӯстиро дар ҷомеа ба хусус миёни ҷавонон тақвият мебахшад. پنجاه ساله ها زیادتر هم شناسایی بودیم. ای دوره جوانیمون قطعی تمرین میکنیم در همین تالار دینامو که از دوره پیش سالهای 60 65 70 هم خیلی این تالار بود. ما در همین تمرین میکنیم و در دسته منتخب جمهوری تاجیکستان یک جای برآمد میکنیم، هم در رشته جودو هم در سامبو و عموما даврои солҳои 70 гӯштини ҷудо набуд дар Тоҷикистон. умуман дар Иттиҳоди Шӯравӣ набуд. давраи Иттиҳоди Шӯравӣ аз соли 73 баъд сар шуд гӯштини ҷудо. умуман марди аҷибе буд, бисёр одами ба нону намак, ба тамкин, хело фаҳмишу дониши хубе дошт дар варзиш. ман ҳам моста ташаккур мегӯем ба вазорат ва ҳамаи ташкилкунандагони ин мусобиқаи ҷумҳуравӣ ки собиқадоронро ёдоварӣ мекунанд, қадрдонӣ мегиранд, дастгирӣ мекунанд. сад ташаккур. ёдовар мешавем, ки мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба гӯштини самбо ба хотираи гиромидошти Саймаҳмуд Маҳмадрасулов аз соли 2017 инҷониб бо ташаббуси Вазорати Корҳои Дохилӣ ва фарзандони эшон пайваста гузаронида мешавад, ки он ба як майдони муҳими рақобатҳо миёни дӯстдорони самбо мубаддал гардидааст. имсол низ мусобиқаи мазкур шукӯҳи бештар касб карда, паҳлавонони арзанда барои майдондорӣ ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ талош карданд. Саймаҳмуд Маҳмадрасулов шогирдам аст. бисёр ман мусобиқаҳоеро бурдагиам. дар Сочи байни ҷамъияти Спартак буд. ин вазни 86 ҷудо гӯшти гирифт. чемпиони ҷаҳон Гусашвили буд. умра зад. тренерш мегӯяд аз куҷо омад? Тоҷикистон. Маҳмадрасул яке аз паҳлавонони беҳтарини республика буд. вақто ман мебинам ашк мерезад. ба хотираи Маҳмадрасулов ин мусобиқае ки мегзарам бисёр барои ҷавонон фоидаи калон дорад. аз ину дида ваё бо вай мегиранд, шавқманд мешаванд, илҳом мегиранд, мехоҳанд ки монанди ҳамин устоди варзиш шаванд, шарафи ҷумҳуриро баланд бардоранд, байрақа бардоранд. мо тарафдори ҳамин ҷавонаҳо.
дар маросими ифтитоҳи ҳаштумин мусобиқаи мазкур муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон устодону собиқадорони варзиш фарзандони Саймаҳмуд Маҳмадрасулов ва муовини аввали раиси шӯрои ҷумҳуравии «Динамо» ширкат варзиданд. ҳозирин зимни суханронӣ аз муҳимияти мусобиқаи мазкур сухан гуфта аз паҳлавониву хизматҳои Саймаҳмуд Маҳмадрасулов дар самти варзиш махсусан гӯштини самбо ёдовар шуданд. гуфта шуд ки пост доштани хотираи устодон ва собиқадорони соҳаи варзиш нишонаи эҳтиром ба заҳмат, таҷриба ва саҳми онҳо дар рушди ҷомеа мебошад. таъкид шуд ки Маҳмадрасулов на танҳо варзишгар, балки мураббӣ, тарбиятгар ва шахсияте буд, ки бо меҳнати содиқонаи худ роҳи насли наврасро равшан кард ва аз ҳамин лиҳоз гиромидошти номи гузаштагон маънои қадршиносии таърих ва ҳифзи анъанаҳои ниёгонро таҷассум мекунад. ҳамзамон қайд гардид, ки аз замони роҳандозии мусобиқаи мазкур то имрӯз чандин паҳлавонони ҷавону дорои малакаи баланд кашф гардида то ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ роҳ ёфтанд ва имсол низ бо ҳадафҳои судманд чорабинии мазкур роҳандозӣ мегардад. сол аз сол варзишгаро бештар дар ин чорабинӣ иштирок мекунанд ва маҳорати касбии онҳо зиёдтар мешавад ва байни мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратӣ ва дигар корхонаи идораҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегарданд. гӯштини самбо яке аз намудҳои варзиш мебошад, ки бештар кормандони мақомоти корҳои дохилӣ аз ин намуди риштаи варзиш машқу тамрин менамоянд. самбо худмуҳофизатӣ беяроқ, ки дар кори ҳаррӯзаи мо истифода бурда мешавад ва ҳар як корманди мақомоти корҳои дохилӣ аз ин намуд бояд таваҷҷӯҳ дошта бошад ва худмуҳофизатиро донад. ва дар дарсҳои тайёрии ҷисмонӣ ин намуди варзиши самбо гузаронида мешавад. дар ин чорабинии варзишӣ зиёда аз 135 варзишгар иштирок доранд аз тамоми мақомотҳои қудратӣ ва ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешавад. беҳтаринҳо бо медал, ҷом, ифтихорнома сарфароз гардонда мешавад. мо умедвор ҳастем, ки ин беҳтаринҳои ин намуди риштаи варзиш дар мусобиқаҳои шӯрои ҳамоҳангсозии ҷамъиятҳои «Динамо», ҷамъиятҳои байналмилалии «Динамо» иштирок намуда парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд. рақобатҳо дар ду гилем сурат гирифта, ҷараёни онро доварони сатҳи ҷумҳуравӣ назорат мекарданд. дар рӯи болотар ишора кардем, самбочиён аз сохторҳои қудративу вазолату идораҳо ширкат намуда рақобатпазириро таъмин намуданд. баъд мешавем, ки гӯштини самбо ҳамчун як навъи варзиши маъмул миёни кормандони сохторҳои қудратӣ ба ҳисоб рафта, барои худмуҳофизатӣ ва истифодаи он дар раванди анҷоми вазифаҳои шахсӣ кӯмаки калон мерасонад. аз ҳамин лиҳоз чунин мусобиқаҳо дар вазорати корҳои дохилӣ бештар гузаронида мешавад. паҳлӯи дигари чунин мусобиқаҳо метавонад истеъдодҳои навро кашф намуда барои тайёр кардани варзишгарони сатҳи байналмилалӣ заминаи устувор гузорад. ما جوانان از این مسابقه خیلی خرسند می‌باشیم که چنین مسابقه‌های ورزشی رو تشکیل می‌نماییم و ما در این مسابقه اشتراک می‌نماییم و تجربه بلند رو کسب می‌نماییم. در این رقابت رقیب من خیلی سرسخت بود و سراول از من با حساب خالها از من پیشتر بود و من نامید نشده در این رقابت کوشش‌های خود را زیاد کردم و با او غالب آمدم و اکنون می‌خواهم در این رقابت‌های بعدی از این هم خوبتر برآمد کنم و صاحب جایزه شوم.
гиромидошти номи Саймаҳмуд Маҳмадрасулов ба ҷавонон намунаи ибрат буда рӯҳияи масъулиятшиносӣ ватандӯстӣ ва садоқат ба касбро тақвият мебахшад. бояд гуфт ки ин мусобиқа ба як анъанаи муҳими варзишӣ табдил ёфта ҳамасола варзишгарони касбӣ, ҷавонон, инчунин кормандони сохторҳои гуногуни давлатиро гирди ҳам меорад. من حوزه از دسته ولایت سوخ دسته تعیینات مخصوص برآمد دارم و مرحله یکم رو بردم و مرحله دوم رو خط گرفتم و مینداری خویش رو بر رهبریت وزارت کارهای داخلی جمهوری اسلامی میرسانم. همه مسابقه بسیارتر چند ماه کارمندان سایقل مشق تعمیره و حالت خوب قرار داشتم. من در اگنتی نظارت مواد نشاور کار میکنم. با همین برابر من با تمرین مشغول میشوم. بعد من در وزن 64 کیلوگرم با دور نیم نهایی برآمدم. بعد با یک رقیب دیگرم رقابت میکنم، با در فینالی راه مییابم. من امروز به خاطر غلبه آمدم، کوشش میکنم که جای یکم را اشغال نمایم. устодону мусобиқадорони варзиш ба хусус самбо бар он назаранд ки вақте мусобиқаҳо ба номи ин ё он шахсият баргузор мешавад, ҷавонон дарк мекунанд ки варзиш танҳо қувва нест, балки ахлоқ, фарҳанг ва эҳтиром ба дигарон аст. ҳамзамон дар ин баробар алоқамандони гӯштини самбо фурсат пайдо мекунанд ки дар майдон нерӯсанҷӣ кунанд. бояд гуфт ки нуфузи ин мусобиқа ба мураббиёни гӯштини самбо ба хубӣ маълум аст, зеро натиҷаи он метавонад дар гирифтани унвонҳои варзишӣ таъсир расонад. این بهترین اقدام است. ما باید برای نورسان باید همین خیل اقدام‌ها را پیش گرفته، باید در آینده نشان بدهیم که در حقیقت ما و گذشتگان همه وقت نظر کرده آنها را از یاد نمیبریم. من اما استادان ورزش ماه اکتبر در چمپیونات جهان اشتراک کردیم، بسیار مدال بسیار گرفتیم. من یک هفته پیش در جام آسیا در قزاقستان گذشت که دو سامبو هم گوشتین قزاقی 10 نفر رفتیم، انا 30 تا مدال آوردیم. که استادان ورزش این هم برای چی؟ برای که حس ملی، برای جوانان که در سطح شباب بالاتر کردن که مقصد حس ملی داشته باشن، وطن دوست بدارن. البته هر یک مسابقه یک چیزی برای جوانان میموند، هم از جهت تکنیکی، هم از جهت تاکتیکی، هم از جهت قوت و هم از جهت دوستی و برادری. ببینید که صلح چی این ورزش در تمام دنیا صلح آور است، آشنایی میکند، معرفی کننده ملت است در دنیا. برای به همین خاطر چقدر مسابقه ها بسیارتر گذرانده شوند، همون هم رواج و رونق ورزشی که تمام ورزش نباشد، رواج رونق گوشتنی سامبو، چون که مردم ما جوانان عموما مردم ملت تاجیک گوشتین را دوست می‌دارند، علل خصوص گوشتین ملی و سامبو و جودو را، چون که اینا با دیگر خیلی نزدیکی دارند. به همین خاطر شاید که از این مسابقه که امروز در اینجا برگزار گردیده است، از بین این پهلوانان جوان شاید که پهلوانان چهره‌های نو برند که افتخار ملت شد.
дар ишора кардем дар мусобиқа кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ инчунин намояндагони корхонаҳои давлатӣ ва идораҳои гуногун ширкат вардиданд ки ин худ гувоҳи он аст ки варзиш имрӯз ба як ҷузъи ҷудонопазири ҳаёти касбӣ ва иҷтимоии ҷомеа табдил ёфтааст. рақибои мо рақибои пурқувват буданд, рақибои таҷрибадор буданд. аз сабабе ки машқи зиёд намуда будам, аз ҳамин ҳисоб худ дидед ки ман дар ин мусобиқа ғалаба ба даст оварда сазовори ҷои аввал шудам. мо аз мусобиқаҳои дохилӣ шурӯъ намуда таҷрибаи худро баланд менамоем ва барои мусобиқаҳои берун аз давлат тайёрӣ мебинем ва рафта сазовори ҷои аввал гашта парчами Тоҷикистонро баланд мебардорем ва мо мехоҳем ки чунин мусобиқаҳо зиёд гардад ва таҷрибаи худро мо сайқал дода барои мусобиқаҳои берун аз кишвар тайёрӣ бинем. дар маҷмӯъ мусобиқаи имрӯза ба як майдони воқеаи тарбияи ҷавонон табдил ёфта барои рушди варзиши самбо ва таҳкими ҷомеаи солим нақши арзанда мегузорад. илова бар ин баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ ба таҳкими дӯстии миёни варзишгарони минтақаҳои гуногуни кишвар ва болоравии нуфузи варзиши тоҷик дар арсаи байналмилалӣ мусоидат мекунад. умуман нерӯсанҷиҳо хеле ҷолибу дидани сурат гирифта паҳлавонони арзанда тавонистанд ки бо шикаст додани рақибонашон болои минбари фахрӣ бароянд. дар маҷмӯъ аз ҳисоби натиҷаи умумӣ дастаи вазорати мудофиа бо касби бештари медалҳо мақоми аввали даставиро ишғол кард. тими душанбе 2 ҷои дуюм ва дастаи вазорати корҳои дохилӣ зинаи сеюми ифтихориро соҳиб шуданд ки дар фарҷом ғолибон бо медалу ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд ки ин раванд метавонад паҳлавононро ҳавасманд намуда онҳоро ба сӯи қуллаҳои баландтар раҳнамӯй созад.